Рӯзе ки бачама куштан, ма тобута худам бурдагиём. Бачаи мара сета табар задагиян, бачаи апама чишмоша кофтагиян, бо дар дарё партуфтагиян. Алиҷон 15 сола ҳаст. Я Алиҷон тоқаи кора намекунад, як кӯдака гунаҳгор накунанд. Ман мехоҳам ай қонун, ай раиси ҷумҳур, ки делаи бачаи ман ай ноҳияи Варзоб ба Душанбе оварда шавад. Салом, тамошобинони азиз. Як зани танҳо, як модари фарзанд гум карда, зодаи шаҳри Душанбе ҳастанд, меҳмони мо ҳастанд. Биёед, аламҳои зори ин модари танҳоро аз забони худаш бишнавем. Ман Маҳмудова Гулнисо, модари ҳамин Шӯҳрат Ғолибов. Писари ман дар ноҳияи Варзоб дача дошт, соҳибкор буд. Қати ҷиянчам ҳарча куштагиян. Бачаи мара сета табар зада, корча дар пушти почаш задагӣ, полный почаша, гӯшошда задагӣ, ваёи чишта задагӣ, қошошда задагиян, бо дар дарё партуфта. Бачаи апама чишмоша кофтагиян. Мисол, кӯдаки 14 сола чӣ гуноҳ дошт? Барое ки шоҳид нагзара, чишморо кофтагӣ гирифтагиян. Вай кӯдака ман ба рӯзи умед бурдум. Холаҷон гуфт: «Ман кор мекунам, либоси мактабӣ мехарам». Ман чӣ медонам, ки кӯдака мебарам? Ман ҳеҷ бовар надоштум. Писари мара бине, ки анами хеле кӯдако қатианам, хеле ҳама пиру калону майда қатӣ рафтори хуб, қатӣ муомила мекард. Афсӯс, ки ай байн бурдам писарам, ягона писарам, ки сағира 2 сола сағира калон кардам. Ба сад азоб бачама калон кардагиюм. Барои сумаш 5000 сомон дар танаш дошта, як телефони мебели, пӯшокошам даже дизидагиям. Ман айтана бо либосҳои бачама, рӯзе ки вайда нишон додагиям, майкаи бачам дар танаша. Бачама рӯзи ҷумъаш дидагӣ будам, рӯзи шанбе ҳами ҳодиса шидагӣ. Бачам 2 рӯз пеш гуфтагӣ будам, ки очама туи ҳамкурс май клуб туй мерам. Ман фикр кардам, ки бачам туй рафтагие, мумкин ман да гуфтагӣ нестай, ки мисол ман туй мерам, очам мара намемона рафтанӣ. Саҳар рафтам, ки дачаи бачам бесоҳибай. Бо дусекта клиентш омад, гуфт, ки мо Шӯҳрат қати гап занон кардагим. Холаҷон, рӯй карда шиштам, дилам сиёҳӣ овард. Рафтам, гуфтам, тарафи дарё нигоҳ мекунам, дидам, хунай дар тарафи дарё. Сини коргари бачам гуфтам, ки чӣ ба ки ҷо хунай? Гуфт, ки бачаҳое ки ҳамҷа ҳастай, мегӯянд, ки таги подвалда хунай, қолини хунқатия. Дигар дилам қарор нагирифт. Клиентора гуфтам, ки хезе, ако, гуфтам, бурое, ки бачам нест, гуфтам. Рафтем таги подвала, дидам, ки бият хунай, қолин буромадестай. Вақте ки ман участковои Варзоб да ҳамун шаби ки бачам набуд муроҷиат кардам, участковои Варзоб арзаи мара қабул накард. Чӣ гуфтанд? Қабул накарда вайма, ки паго саҳар биё. Ман гиря карда буромадум, омадум. Вақте хонаи писарам, писаре ки Али ном дошт, дар дили ман буд, ки ҳамун медонад. Вақте ки рафтам, амаки Али қатима дашномои безеб вай кард. Алиам мекованд, меян. Али мега: «Ҳозирак бачат, мега, такси 33-да омада, рӯзи шанбе кори мара ай дастам гирифт, рафт. Набошад, рӯзи шанбе бачаи ман моргда буда». Ман намедонистам, ки бачаи мана куштагиям. Ман мехоҳам ай қонун, ай раиси ҷумҳур, ки ҳами қотилои фарзанд биёванд. Вай бача, ман медонам, ки бачаи мана тоқа кардагӣ нест. Алиҷон чанд сола аст? Алиҷон 15 сола ҳаст. Я Алиҷон тоқаи кора намекунад, метарсад. Ман рӯзе ки ахирон бор пурсидам, ки Алиҷон, шумо буге, ки қотили бачаи ма кия? Гуфт: «Холаҷон, ман фикр мекунам, модару падараш гуфтагиянд, ки қотилои бачаи шумо дар дуруни ҳамуҷа кор мекунанд, мо метарсем гуфтана». Ман шубҳа дорам. Ман мисол модарам, ман аламдидаям, ман имрӯз дига ҳеҷ кам надорам. Писарамро барои дастам пули худаш дуромадан, киштан, и тоқан нест. Ман то вақте ҳастам, ман мехоҳам, ки қотилои асосии бачаи ман наёманд, ман рӯ парӯ шинам, пурсам, ки барои чӣ гуноҳи бачаи ман бачаи мара киштан. Аз мақомоти Варзоб ба шумо чӣ гуфтанд? Мақомоти Варзоб, вақте ки ман бисёр мерам, гирьяву нола мекунам, участковойшон вообще ҳамун отделда мара аҳамияти соз наметиҳанд. Арзаамро дина шаб рафтам, қабул накарданд. Ман медонам, мисол, ки дар ваем ҳастае, ки бояд бигирам, биёрам. Қонун барои чӣ гиҷора нигоҳ мекунанд? Пурсупос кунанд, ки мисол як кӯдака гунаҳгор накунанд. Ман модари ҳами, ман ҷабрдидаам, модари ҳами Шӯраҷоном, мехоҳам, ки асосии ҳами куштагии писарамро биёванд. Ғайр аз ин кӯдаки 15-сола, шумо аз кӣ бо гумон доред? Ман шубҳа дорам ай МЧСи Варзоб. Вақте ки дачаи писари ман меравад, се нафар мераванд, се духтар қатӣ мераванд, мешинанд, авқот мехӯранд, суҳбат мекунанд ба ҳамдигар, комната медроянд, дам мегиранд. Вақте ки Коргари бачаи ман, писарам, телефон мекунад: «Куҷо даи, Шӯҳратҷон?» Мега, ки ман Душанбе да, пеши магазини сумда. Мега, ки се кас омадагӣ, пул наметиҳанд, дағалона рафтор мекунанд. МЧСи Варзоб се нафар, мега, ки бестан. Мега, ҳози ман мебиём, ма уҷа аренда метиҳам, чӣ баи хелӣ мекунанд? Вақте ки писари ман меравад, ҷанҷолшон мешавад, МЧС сурат мегирад. Мега, шумо дар назди қонун ҷавоб метиҳед ба ин дашномои қабеҳтон. Сини аму МЧСшон ва мерорад, 100 сомона дар рӯи бачаи ман МЧСи Варзоб мезанад. Амихел мега, ки бачаи маро ала мекунад. 3 рӯз давоми ҷанги амиё, ай сеюм числа, вақте ки ман писарамро аму мегӯм, ки ами хеле кадагиян, ҷангу ҷанҷол, прокуратураи аму ноҳияи Варзоб МЧСа файрод мекунад, рӯ парӯи ман мешинад. Ман дута савол метиҳам, мегӯм, ки дачаи бачаи ман рафтед, шумо хӯрдед, дам гирифтед. Мега, ки бачаи шумо мора сурат гирифт, баъд мо қатъи бачаи шумо муомилаи бад кардем, ҷанг шидем. Мега, ма дига писари шуморо дидагӣ нестем. Не ки ин дурӯғ мега. Бачаи мара 3 рӯз қатъи ҷанҷол кардагиян. Бачаи ман манда гуфтагӣ буд, ки МЧСи Варзоб мара ғам метиҳад. На худ дар давраи тинҷӣ, амонӣ писари мара ба табар задан, сета табар задан дар сари бачам, ба курча задагиян бачаи мара. Мисол, почоша мебридан. Агар гуноҳ медошт, ма дар коляска бачама нигоҳ мекардам. Мисол, больницада агар хоб мекардан, ма гурда мегуфтан, ма гурдама дилам мегуфтан, ма дилма ягона писари ман буд, ма медодум. Леки чӣ ба бачаи мара беҳеҷ киштагиян? Гиҷо нигоҳ мекунанд? Қонун гиҷора нигоҳ мекунад? Ман мехоҳам ай ами ҷаноб раиси ҷумҳур, делаи бачаи ман ай ноҳияи Варзоб ба Душанбе оварда шавад. Дар Душанбе чораи қотилора бинам, ай рӯи вай кор карда, ай рӯи адолат кор кунам. Мо боварӣ дорем, ки мақомотҳои кишвар риштаи ин муамморо мекушоянд ва ҷинояткоронро рӯи об мебароранд. Тансиҳату хонаобод бошед. Дигар барномаҳои мо шуморо интизор ҳастанд. Саломат бошед.